салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. хоб як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонам. аввалан хотиррасонтон мекунам ки дар канали мо имрӯз старти бозии нав сар шид. ҳамагӣ 61 дона тӯҳфа дорад. шоҳҷоизааш Toyota Avalon соли 2017. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар бораи як созишномаи нав бастани ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи муҳоҷират мебошад. бо диққат гӯш кунем бародарони азиз ва гуфтаниям ки дар ҳамин якум рӯзи старти бозӣ баҳри нафарое ки моро дастгирӣ мекарданд як аксия мекунам. бидроен аз ҳамин видео билетотона бихарен ки ман дигар аксия намекунам. яъне ки ба 1000 рубл 15 дона билетон метам. номерои WhatsApp ҳамихе мегум. дар WhatsApp просто салом бинависен +7 910 136 26 90. ҳамин WhatsApp да бинависен бародаро. аз ҳаматон хоҳиш ки дастгиритона нишон битем. хоб мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. чӣ хеле ки гуфтем ҷумҳурии Тоҷикистон боз як созишномаи нави муҳоҷиратӣ баста кард. бо сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Баку, яъне ки вохӯрӣ бо президенти Озарбойҷон як созишномаи нави муҳоҷиратӣ баста карда шуд. дар умум бигирем, агар дар ин сафари корӣ ҳамагӣ 12 созишномаи нав баста карда шуд ва яке аз созишномаҳои нав ва муҳим барои мардуми тоҷик ҳамин мебошад ки созишномаи муҳоҷиратӣ. мақсади гап хубии созишномаи муҳоҷиратӣ дар чӣ мебошад? мисол мегирем, агар ҷумҳурии Тоҷикистон бо Федератсияи Русия созишномаи муҳоҷиратӣ баста кардагӣ ҳастад ва аз ҳамин сабаб шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мераванд дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунанд ва ба монанди ҳамин ҷумҳурии Тоҷикистон бо Озарбойҷон низ созишномаи меҳнатӣ баста кард ва ин созишнома ба имзо расид. мисол дар чӣ бахшҳо ё дар кадом соҳаҳо иҷозати корӣ дода мешавад ё чӣ гуна иҷозати корӣ дода мешавад, айни ҳол ҳеҷ чиз нашр шидагӣ нест, вале ҳамин қадар гуфта метавонем ки як хабари хуш ҳамин мебошад бародарони азиз. баста шудан ва ба имзо расидани созишнома миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Озарбойҷон дар масъалаи муҳоҷиратӣ ва умедвор ҳастем ки дар ояндашам бо ягон информатсияҳои хуб нашр мешавад ва иншааллоҳ пешкаши шумо мекунему боз ҳамаша пурратар мефаҳмонем. хоб тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.